салом алейкум дӯстони беҳтар аз ҷон. Як масъалада чанд бора дар сабшениҳо, дар комментариҳо, дар тамоми ҷо менависанд ки як суруда чанд қад сум расход мешавад. Ина ман ака сумша намегуму хитон бибинед, ҳамин видеоро тамошо кунед, баъд мефаҳмед ки ман пеши чанд одам мераму хай хитон мебинену мефаҳмед. Мақсад ки бо ма шерма хидм менависам, яъни суруда ма хидм бисёрша менависам. Плюси мақсад ки оҳанг поҳанга хидм меёвум, бо плюси духтарора хидм меёвум. Мақсад духтаро қати маслиҳат мекунӣ, ҳар ягам духтаре ки меёвум ҳамаш пул қатиян бепул нестан. Мақсад хай шиносоро меоян ки арзонтар ё бепул меоян хизмат мекунанд. иш ака чиста проблемаи мо ҳунармандо. ана худатон бинеду чанд қасм расход меша, хулосатонро бурорен. Беғарз аз видео, беғарз аз сведу, беғарз аз ҷое ки аренда мегирию, беғарз аз ҳамо, фақат расходе ки фақат дар аранҷировкаву дар овозпартоию дар видеокамерао метен. худатон бинену ҳаловат бубарен, хулосатонро бурорен. И чистан барои одамое ки савол доданд ки дар як видеоклип чанд қапл расход мешавад. ина дӯсто Илҳом Муродов суруди нава тайёр кардастем. рӯзои наздик пешкаши шумо мегардам. ина бародарон мегӯянд ки як суруд чанд қадар тайёр меша. ина Сиёвушҷон дӯсти азизи мо дар студия даем. ина ба ҳамроҳи дӯстон аввал мери пеши Илҳом Муродов, оҳанга тайёр мекунем, меои иҷода овоза плюс мекуне. Сиёвушҷон овоза плюс мекуна. бо даришама шумо да нишон метем ки чӣ гапа чӣ гап нест. ина чӣ меги осон буда ё қин? ягон чи дар зиндагӣ осон нест, ама чи қина. ана дӯстони азиз, бо ногуфтан омад ки иҷода ин хеле пони бачаҳко ҷамъ мешаванд. меои режиссёри главни мо, главни режиссёри мо Акмал Ҷумаев. Акмал Ҷумаев, як бор мухлисоро салом буред ко. Зинда бошен ака. Ана баъд меои баъд Илҳом Муродов аранҷировка, баъд аранҷировка мери овоз, баъд овоз мери главни режиссёр Акмал Ҷумаев, главни режиссёри мо. Мақсад хитон клип ҳайвон мекунем мете. ин ҷода духтар хондеста, ина суруда, ина падар дар иҷа. Бош. Рас кар. Ина.